пуршарафтарину наҷибтарин ва заҳматталабу бузургтарин касб дар рӯи замин пешаи омӯзгорист. рисолати ростини ҳар як омӯзгори асил омӯзишу парвариш ва ба роҳи рост ҳидоят намудани толибилмон аст. омӯзгор ба ҷуз тарбия намудани инсон ва камол бахшидан ба он ҳадафи дигаре надорад. омӯзгор касест ки ташнагони маърифату донишро ба оби ҳаёт мерасонад ва бӯстони зиндагии онҳоро шодоб месозад. омӯзгор аст ки инсонҳо дар партави нури дониши ӯ дар роҳи пурпечутоби зиндагӣ масири дурусти худро пайдо мекунанду зиндагии хешро месозанд. муаллим ба хонандагон аз навиштану хондани ҳар як ҳарф то андешидани корҳои бузургро таълим медиҳад. ҳама камоли дониши аҳли башар аз омӯзгор аст. имрӯз омӯзгорони донишманду росткору ростқавл хело зиёданд. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе чорабинии илмии маърифатӣ доир гардид, ки дар он омӯзгорон ва толибилмони муассисаи мазкур иштирок доштанд. омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе таълимгирандагонро ба роҳи худшиносию худогоҳӣ ва донистани илмҳои замонавӣ даъват намуданд. толибилмон низ дар ин чорабинӣ фаъолии худро нишон дода, панду насиҳат ва маслиҳатҳои омӯзгоронро сармашқи фаъолияти дарсомӯзиашон қарор медиҳанд. ватан ватан сиришти ман, бақову сарнавишти ман, замини зад рӯишти ман, биҳишти ман, биҳишти ман. бо ифтихори бузург метавон шахсеро муаллим, омӯзгор ва устод ном барем, ки як умр шогирдон бо дидани ин шахсияти моътабар қадам ба сӯяш мегузоранд ва бо эҳтиром иззаташро ба ҷо меоваранд. ташкил намудани чорабиниҳои илми маърифатӣ мақсад дар он аст ки дар ниҳоди хонанда бедор намудани донишандӯзӣ, тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, масъулият, ҳифзи марзу буми ватан ва омӯхтани технологияи муосир ва дар оянда тайёр шудани мутахассисони хубе ки ба ватану кишвари худ хизмат карда метавонанд. муассисаи таълимӣ тибқи консепсияи миллии тарбия аз рӯи 18 унсур кор ва фаъолият менамояд. ҳамарӯза кору фаъолияте ки мо пеш мебарем аз рӯи самтҳои муайян аст, вале қайд кардан дар лозим аст ки пеш аз ҳама дар ниҳоди хонанда ҳисси ватандӯстӣ. агар инсон ватани хешро дӯст дорад, агар аз синни хурдсолӣ эҳсоси арзиши ватанро донад, пас метавонад ки ҷавобгӯ дар тамоми соҳа бошад, чунки ана ҳамин номуси ватандорӣ ӯро метавонад ки мутахассиси хуби соҳаи хеш гардонад ва донандаи хуби забонҳо, донандаи хуби технологияи муосир ва обрӯбардори ин ватан, ин диёр, ин кишвар хоҳад гашт. омӯзгор пеш аз ҳама бояд шахсе бошад ки касби худро дӯст дорад. омӯзгорони муассисаи болозикршуда ҳамеша ба таълиму тарбияи наврасону ҷавонон машғул мебошанд. рисолати аслии ҳар омӯзгор дар он аст ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия аз ҳама методҳои замонавии илмомӯзӣ истифода намоянд. ҳамин аст ки таълимгирандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе дар чандин озмуну олимпиадаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда борҳо шаҳди пирӯзӣ чашидаанд. хушбахтона муассисаи таълимӣ таи солҳои дароз аст ки номбардори шаҳри Душанбе ҳам ҳаст. дар самти олимпӣ муваффақиятҳои муассисаи таълимӣ дар он аст ки ба 10 беҳтарин муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ва ба беҳтарин 5 гирандагони стипендияи президентӣ, гирандагони стипендияи раиси шаҳри Душанбе ва раиси ноҳия гаштаанд. дар озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ ва дар озмуни илм-фуруғи маърифат иштирок намуда хонандагони мазкур омодагӣ ба даври ниҳоӣ, ба даври ҷумҳуриявӣ дида истоданд ва боварӣ дорем ки дар ин озмунҳо ҳам иштирок карда ғолибиятро ба даст меоваранд ва ҳоло ки ибтидои соли таҳсили нав аст, аллакай дастаи самти олимпии ҳаракати олимпии муассисаи таълимӣ кори худро ҷоноб намуда хонандагон аз 11 фани таълимӣ омодагии хешро дида истоданд. боварӣ дорам ва гуфта метавонам ки дар ин соли ҷорӣ муассисаи таълимӣ ғолибиятро аз даст надода боз ҳам боиси ифтихори шаҳри Душанбе мегардад. طول چندین سال است که در المپیادهای ناحیوی شهری و جمهوری از فن فیزیک اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان گشتم.
инчунин соли ҷорӣ сазовори унвони гирандаи стипендияи ноҳия ва гирандаи стипендияи шаҳр шудаам ва имсол низ кӯшиш менамоям ки дар озмун ва олимпиадаҳои гуногун иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардам. зиндагии бузургони миллат барои ҳар як фарди солеҳу солим дарси зиндагӣ аст ва сабаби пешрафту соҳибқадр гардидани ӯ дар ҷомеа панду насиҳат ва ранҷу машаққатҳои омӯзгор мебошад. дар муассисаи мазкур омӯзгорони собиқадор ва пуртаҷриба зиёд ҳастанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ноҳияи Шоҳмансур аз техникаву технологияи илмомӯзӣ муҷаҳҳаз мебошад. раванди дарсҳои муассиса назарӣ ва амалӣ гузаронида мешавад. дар муассисаи мо тамоми таҷҳизоту технология барои омӯхтани илмомӯзӣ ҳайё карда шудааст. мо насли хушбахт ҳастем, ки инчунин таҷҳизотҳо ва аз инчунин технологияҳо истифода мебарем. ғайр аз ин ҳама дастгирии устодон буд, ки ба ин мартабаҳо расидаем ва дар чунин озмунҳои ҷумҳуриву шаҳрӣ иштирок кардем ва инчунин дар оянда мехоҳам, ки на танҳо дар олимпиадаҳои ҷумҳуравӣ, балки дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок карда дар оянда номбардори ватани азиз ва инчунин падару модар ва омӯзгорони худ бошам. ҳар як фарди муваффақ, соҳибмансабу соҳибдавлат таълими худро аз омӯзгор гирифтааст. омӯзгор аст, ки шогирдро ба роҳи ростиву ростқавлӣ ва меҳру муҳаббат ба ватан модарро раҳнамоӣ менамоянд. бигзор ҳама омӯзгорон, устодон, мураббиёне, ки ҷонфидоии касби хешанд ва дар ин роҳ ҳазорон ранҷу дардро кашиданд, то шогирдонашон дар зиндагӣ хор нагарданд, муваффақу комёб бошанду номи некашон ҳамеша вирди забони мардум бимонад.